شب سیاهی موی من سفید شد برای تو. به هر شب ادا شدم چو مه در نوای تو. ай дуюм то 22 декабр шумо дар туҳфа мешавад аз ширкати Фаберлик анами духи пуртужу ва беғарзаи апай Нилуфар, старший директор ширкати Фаберлик ва дигар наставнико як алаб падаркаҳои пулӣ мондагиянд, чалаи тилло мондагиянд, ҳамаш барои шумо. успед кунед, регистратсия шавед ва соҳиби ҳамин туҳфаҳо шавед. дӯстони азиз, ва дар ширкати Фаберлик кор кардана апай Нилуфар хушрӯ мефаҳмона, ёд метиҳад, нишон метиҳад, ёрдам мекунад барои командасозӣ, оилук дар омадан, ҳама тарафа шуморо ёрдам мекунад. дӯстони азиз, хонода бекор шиштагиену мара тамошо дорен. ҳузур чи апай Нилуфар дар ватсапшда нависен, пулкоркунӣ ёд гирен. бе хариду фурӯш дар хона шиштагӣ. ва мардак ҷон, чӣ хел тӯҳфаи эксклюзиви зебо, то орзуи деринаи маро иҷро кардӣ. барои ин тӯҳфа туро низ сюрпризи нотакрор интизор аст. анамин хел суханҳо шуморо интизор аст. агар анамин ҷавоҳиротро харед мегиред. раҳмат дӯстони азиз барои табрикот. хашмо медонед ку чӣ хел ман тиллову бриллианта дӯст медорам ва ошиқи анамин комплект будам. билохира барои худам гирифтам ва ин комплекти зеборо ман аз Нурбону Голд гирифтам, махсус заказ кардам. рости гап чандин интернет мағозаҳои тилловориро пурсидам, вале нарх дидам каме фарқ мекард, лекин дар Нурбону Голд каме арзонтар буд. ба ҳамон хотир аз ин саҳифа гирифтам. дар худамон чанд интернет мағозаҳои тилловорӣ, чанд мағозаҳои ҷавоҳирот ҳастай, ҳамашро медонам. аз ҳамашон қариб ки тилло харидам, сифати кадом интернет мағоза ва ё ки мағозае ки ба ман писанд ояд, ман минбар харидорашон мешавам. аз ҷумла анамин саҳифаи Нурбону Голд ки ёд надорам чанд сол мешавад ки харидорашам. аввало фақат тилло мехаридам, ҳозир бошад комплекти тиллову бриллиант якҷоя. ва ин комплект спецзаказ барои худам буд, махсус фармоиш додам, худаш рафта овард. ва айни ҳол Нурбону Голд, яъне манижа Боно, дар Дубай қарор дорад. то соли нав ҳамонҷо мешавад. агар ба шумо низ изделия ва комплектҳои зебову необычни дар кор бошад, худаш ки дар ҳамонҷо аст, заказ кунед, барои шумо равон мекунад. то соли нав ҳамонҷо аст. бина як чанд рӯзи дигар мондагӣ аст. бо пеш аз соли нав аст, тахфифам ҳаст. касе агар заказ кунад, бурд мекунад. ҳам ҷавоҳироти дилхоҳатонро ба даст меоред, ҳам бо нархи дастрас. баъд медонедан тиллоҳои Нурбону Голд фарқ мекунад. пробаш 750 21-22 карата аст. тиллоҳои итальянскӣ, яъне тиллоҳои эксклюзиви Дубаю Итолиё, ҳамашон гулчин, ғайриоддӣ, махсус барои шумо аст. ман аллакай тӯҳфаи солинавии худро ба даст овардам. барои истиқболи солинав омодам. шумо низ тӯҳфаҳои зебои солинавии худро аз саҳифаи Нурбону Голд ба даст оред. ҷавоҳиротҳои эксклюзивӣ, сифати баланд, карати баланд танҳо дар саҳифаи Нурбону Голд. ин саҳифа ба ҳамаи мо ва шумо шинос аст. тӯли чанд сол аст ки бо тиҷорати тилло машғул аст. дорои тиллоҳои зебову эксклюзивӣ аст. با حرمت سلام و عزت تدنیان سلام و خنده های صمیمانه و خوش طول شود زندگی خوش و خوشبو شود صافی تویانه زگر سوی شود جلوه قامت دلجو شود ای خدا طول شود تمنای این صبح من با انامین دعوتنامه بسیار زیبا آغاز می‌یابد. ببینید چقدر دعوتنامه زیبا است، پر از شیرینی، پر از تحفه‌های سالنوی. دعوتنامه با گشوده شوی مغازه لاکشری لامپ. امروز ساعتش چند باشد؟ ساعتش به فکرم قید کردگی نیست یا من خواب آلودم نمیبینم. چقدر دعوتنامه زیبا از نام یک بانوی زیبا، دیلاسا جان. تشکر عزیزم برای دعوتنامه. ساعتش علیق کنیم انشالله که امروز میبینیم به تهنیتی شما. امروز بسیار یک روز خوب، باور کنید
چندم دعوتنامه همین امروز در دستی من 3-4 جای دیگه هم دعوتی من بخیر. تشکر دیلاسو جان، موفقیت به شما، بردباری ها، برکت در کسب و کارتان. الها تا جهان باشد تو باشی، زمین و آسمان باشد تو باشی، زمین و آسمان تختی سلیمان، سلیمان در هوا باشد تو باشی. قصر زرین بیزنی خوب کلبه ویران است، در بیابان بحر من آبون چیزن کاشان است. وقتی هر مردی نکو در زندگانی از وفا مسکن پایان شود، منزلی روشنی و نور شود، چشمی بد باشد اگر کور شود، چشمی بد را نیابد برش، یای بد را